салом дӯстон, ниҳоят мо ба он рӯзе расидем ки мухлисон аз тирамо боз интизори он буданд. Албатта шумо аллакай пай бурдед ки сухан дар бораи бозиҳои Лигаи Чемпионҳо меравад. Аллакай дар рӯзи якуми бозиҳои даври яккашниҳоӣ ду наҳанги футболи Аврупо дастаи Реал Мадрид ва Пари Сен-Жермен дар варзишгоҳи Парк де Прес ба майдони рақобат ворид шуданд. Интригаҳои ин ҷо хело зиёд буданд. Асостаринашон он албатта бозии Мбаппе бар зидди дастаи ояндаи ӯ мебошад. Ҳама бовар доранд ки тобистони соли ҷорӣ ҳамлагари фаронсавӣ ба Мадрид меравад. Ҳатто дар туннели варзишгоҳ Мбаппе ва Бензема суҳбати бисёр гарм доштанд. Мегӯянд ки он ҷо Бензема аз Мбаппе хоҳиш кардааст ки ба дарвозаи онҳо гол назанад. Ҳамчунин бозии Месси бар зидди Реал Мадрид. Ӯ дар қалбаш то ҳол бозингари Барселона аст ва ҳар боре ки бар муқобили Реал бозӣ мекунад, гӯё аз номи каталониҳо баромад дорад. Агар Рамос дар ин бозӣ иштирок мекард, ин ба як бомба табдил меёфт. Аммо Серхио бо сабаби осебаш дар ин рақобат иштирок накард. Баъд аз ҳамаи ин интригаҳои берун аз футболӣ, бозингарон ба майдон танҳо ба хотири ғалаба ворид шуданд. Чанд лаҳза пас мо атрофи ин бозӣ пурратар гап мезанем. Дӯстон, турнири дӯстдошта ҳамаи мо шумо баргашт. Лигаи Чемпионҳо боз дар экранҳои тамоми ҷаҳон. Бавария ба меҳмонӣ ба Залцбурги Австрия меравад. Дар яке аз бозиҳои асосии яккашниҳои Лигаи Чемпионҳо Интер бо Ливерпул во мехӯранд. Оё италиявиҳо метавонанд ба шогирдони клуб сюрприз кунанд? Тамошои ин бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Почетино қабл аз ин рақобат гуфта буд ки мо ба бозӣ бар зидди Реал Мадрид нақшаи муайян дорем ва кӯшиш мекунем ки онро дар амал татбиқ намоем. Анчелоти бошад ишора кард ки мо беҳтарин бозингарони ПСЖ-ро хуб мешиносем ва медонем ки онҳо ба чӣ кор қодиранд. Мо ҳам нақшаи хуб барои ин рақобат дорем. Беҳтарин бозингарони парижиҳо воқеан ҳам дар майдон буданд. Месси, Мбаппе ва ҳатто Неймар, ки аз моҳи ноябр бо сабаби осеб дар бозиҳо ҳузур надошт, дар дуюм тайм ба майдон баромад. Дар Реал бошад баромадани Бензема ба майдон зери суол буд. Ӯ осеб гирифт ва гуфта мешуд ки шояд дар ин рақобат иштирок накунад. Аммо баъд аз он ки ҳайати дастаҳо маълум шуд, Каримро дар ҳайати асосӣ дидем. Ҳар мураббӣ бо ҷузъиётҳои тактикии хос ба худ ба ин рақобат омода шуд. Тавре мушоҳида шуд, аз ҷиҳати тактикӣ Почетино ба пуррагӣ бар Анчелоти дастболо гардид. Нақшаҳои ӯ кор доданд. Мақсади Реал дар Париж бозиро 0-0 анҷом додан буд. Онҳо ҳақ доштанд ки ба ҳамин тартиб, яъне дифоъкорона бозӣ кунанд. Барои ин кор ҳамаи чиз анҷом дода шуд. Куртуа аз аввал то охир зери зарба қарор гирифт. қисми бештари ин зарбаҳоро дарвозабони белгитабор баргардонд. Дар рафти бозӣ Мбаппе Дани Калвахалро девона мекард. Аз ибтидо то интиҳо Мбаппе хатти дифои мадридиёро азобу шиканҷа медод. Бар зидди бозингари ПСЖ қоидаи бозӣ дар дохили ҷаримагоҳ вайрон шуд ва довар ба зарбаи 11-метра нишон дод. Мбаппе худ мехост ин зарбаро иҷро кунад, вале Месси ӯро нагузошта худаш тӯбро гирифт. Зарбаи задаи Леоро Куртуа бартараф намуд. Боз як омили дигари танқид кардани Месси пайдо шуд. Куҷо зур мезанем? Он ҳамон Мбаппе худаш кора ҳал кунад. Маз Мбаппе тавонист тақдири ин бозиро ҳаллу фасл намояд. Ӯ дар ҳамаи мусоҳибаҳояш қабл аз ин бозӣ ишора намуд ки дар ҳамин шабу рӯз бозингари ПСЖ аст ва тамоми корро барои шикаст додани Реал Мадрид анҷом хоҳад дод. Ӯ ба ваъдааш вафо кард. Дар дақиқаи 94 Килиан тавонист аз партофти Неймар голи ягонаи дидорро ба самар расонад. метавонем бозиро бо чунин суханон натиҷагирӣ намуд. Ба ҳангоми голи Мбаппе дарҳол чеҳраи Бензема нишон дода шуд ки хеле ғамгин буд. Ҳамчунин дарҳол Флорентино Перес дар наворҳо пайдо шуд ки бо телефони мобилияш ба касе чизе навишт. Мегӯянд ки ӯ ба Мбаппе чунин смсро равон кард: «Абача, ту чӣ кор кардие?» Албатта ин шӯхӣ аст. Шояд акнун Мбаппе ба Реал нагузарад. Баъд аз бозӣ Килиан ишора кард ки ман дар ПСЖ хеле хурсанд ҳастам. Барои дарк кардани он ки ман дар яке аз дастаҳои беҳтар олам бозӣ мекунам, барои ман лозим набуд ки рақобат бо Реалро интизор бошам. Бе ҳамин ҳам медонистам ки ман узви як оилаи беҳтарин ҳастам. Хеле шодам ки дар Париж ҳастам. Баъди чунин суханон кас ба андешае меравад ки шояд дар ПСЖ Мбапперо аллакай гипноз карданд ва ӯ аз андешаи ба Реал рафтанаш гаштааст. Ҳамаи чиз дар Мадрид ҳал мешавад. Барои чунин бозии ҳисоби 1-0 ҳеҷ маъное надорад. Дар бозии дигар дастаҳои Спортинг ва Манчестер Сити байни ҳам рақобат карданд.
карданд. Инҷо 100 сол пеш маълум буд ки имкониятҳои Спортинг барои ғолиб шудан ба 0 баробаранд. Новобаста аз ин португалиҳо кӯшиш карданд то бар зидди англисҳо рақобати арзанда нишон диҳанд, вале шогирдони Пеп гӯё дар машқҳо қарор дошта бошанд. онҳо ба осонӣ 5 голро ба дарвозаи Спортинг равон карданд. Сараввал Марез дар дақиқаи 7 ҳисобро кушод, Силва дар дақиқаи 7 ҳисобро афзун намуд. То охирин нимаи якум шогирдони Пеп бо шарофати Фоден ва Силва 2 голи дигар зада бо ҳисоби 4-0 ба танаффус баромаданд. Дар нимаи дуввум манчестериҳо ба рақиб раҳм карда танҳо 1 гол заданд. онро Стерлинг дар дақиқаи 58 зад. дар ин ҷуфт ҳамаи чиз маълум аст. Сити метавонад дар андешаи рақиби даври якчорниҳоӣ бошад. Мемфис Депай дар Барселона карьераи худро хеле хуб оғоз кард. ӯ яке аз бозингарони дӯстдоштаи Роналд Куман буд ва маҳз бо кӯмаки мутахассиси голландӣ Депай ба Барса омад. дар ҷарони мавсим Мемфис осеб гирифт ва дигар ба католониҳо кӯмак карда натавонист. суоли матраҳ айни ҳол ҳамин аст ки оё Депай ба хави лозим аст ё ин ки не. худи Мемфис мехоҳад ҳарчи зудтар ба ин суол посух пайдо кунад. баъд аз он ки ҳамлагари нидерландӣ саломатиашро барқарор мекунад, бисёр чиз маълум хоҳад шуд. мо мушоҳида хоҳем ки Депай ба система ва фалсафаи бозии хави рост мегирад ё ин ки на. тибқи хабарҳо хави айни ҳол дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нав мебошад. умеди ӯ ба Депай он қадар зиёд нест. аз ин рӯ бозингари нидерландӣ боз метавонад ба Фаронса баргардад. ин оба дастаи асосии лигаи 1 ПСЖ ба ин ҳамлагар мароғ зоҳир намудааст. гуфта мешавад ки парижиҳо дар симои Мемфис ҷойгузини Мбапперо мебинанд. агар ҳамлагари фаронсавӣ ба Реал равад, пас Мемфис Депай ба сафи парижиҳо пайваст мешавад. ҳамлагари нидерландӣ бо футболи кишвари Фаронса шинос аст. ӯ қаблан дар дастаи Лион корномаиҳои бузург карда буд ва маҳз барои голҳои зиёдаш дар сафи ин даста Депайро ба Барса оварданд. акнун ҳамаи чиз аз меҳнат ва талоши ӯ вобаста хоҳад буд. агар ӯ тавонад ки ба эътимоди хави ворид шавад, пас дар хатти ҳуҷуми католониҳо мо ин бозингарро хоҳем дид. Наби Кейта баъд аз омаданаш ба дастаи Ливерпул он футболбозе нашуд ки интизораш буданд. шояд дар замони клуб ягона трансфере ки метавон онро ноком ном бурд, маҳз овардани Кейта бошад. бозии дастаи Ливерпул тавассути канорҳо ба роҳ монда шудааст. дар системаи клуб фаҳмише ба монанди бозисоз вуҷуд надорад. бозисозон аз нуқтаи назари ассистҳо Арнолд ва Робертсон ҳастанд, вале бозисозе ки аз нуқтаи назари футболӣ бошад чунин дар Ливерпул дида намешавад. ҳамин Наби Кейта метавонист бозисоз дар Ливерпул ва маркази майдонро таҳти назорати худ қарор диҳад, вале кори ӯ дар ин ҷо омад накард. ӯ як бозии хуб нишон медиҳад ва баъдан ё осебҳояш ва ё бозии заифаш дар рақобатҳои навбатӣ ба ӯ халал мерасонданд. муҳлати қарордоди бозингари гвинеягӣ бо Ливерпул то тобистони соли 2023 аст. барои бепул аз даст надодани ӯ мерсайдиҳо омодаанд то ӯро ба бозор бароранд. дастҳои Ювентус, Барселона ва Бавария ҳавасманд ҳастанд ки нимҳимотгарро ҷалб кунанд. аз байни ин дастҳо барои харидани Кейта мавқеи Ювентус беҳтар аст. гуфта мешавад ки туриниҳо барои бурдани Наби омода ҳастанд ки беш аз 30 миллион евро ба хазинаи Ливерпул диҳанд, дар ҳоле ки дастҳои дигар маблағи камтар пешниҳод мекунанд. аз ин рӯ дар ҳамин шабу рӯз пешсаф Ювентус аст, аммо то тобистон бисёр чӣ метавонад боз тағйир ёбад. ба ҳамин том дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.